салом ба тамоми мухлисони дастаи беҳтарини олам. Ин Барселона аст ва ин даста ба ҳамаи кор қодир мебошад. Ремонтадаи навбатӣ дар иҷрои Барса. камбеки бузург, вале аз ин мушкилиҳои мо дар ин бозӣ кам нашуданд. Бозии даври шашуми Ла Лига баргузор шуд. Рақиби имрӯзаи мо дастаи Селта буд. Бо ин тим мо ҳамеша рақобатҳои ҷолибро баргузор мекунем. Имшаб истисно нашуд. Мо эҳсосоти гуногунро дар худ ҳис кардем. Хунук нашуда дарҳол бозиро таҳлил мекунем. Оҳиста ба тартиб дар бораи ҳамааш пурра гап занем. Бо дастгирии шумо албатта лайки қиматбои худро гузошта фикру андешаҳоятонро ҳам нависед. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт кайфсинтҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Чун мо дарҳол пас аз бозӣ ба таҳлили он мепардозем, дар баъзе ҷоҳо метавонем таҳлили объективона надошта бошем, чунки барои таҳлили бетарафона ва боадолатона бояд каме вақт гузарад. Мо мухлис ҳастем ва ҳақ дорем аз эҳсосоти худ гӯем. Бозӣ лоиқи тамошо кардан буд. Оғоз мекунем аз ҳайати асосӣ. Тер Штеген дарвозабон, 4 дифоъгар аз канорҳо Кансело ва Алонсо, дар марказ Кунде ва Кристенсен. Тағйирот ба фарқ аз бозии Лигаи Чемпионҳо дар набудани Балде буд. Нимҳоятгарон Ромео дар хати нимҳояи такягоӣ ва аз ду канори ӯ Гюндоган бо ҳамроҳии Де Йонг ҳунарнамоӣ карданд. Тағйирот ба фарқ аз бозии гузашта омуд ки на Гави, балки Ромео бозӣ кард. Бар зидди Антверпен Де Йонг опорник буд. Дар ҳамла Левандовски дар марказ ва аз ду тарафи ӯ Жоао Феликс бо ҳамроҳии Ферран Торрес бозӣ мекарданд. Тағйирот дар хати пеш ба фарқ аз бозии Лигаи Чемпионҳо дар канори рост ба майдон омадани Торрес буд. Ямал ва дигарон дар ҳайати захиравӣ буданд. ҳангоми бо Селта бозӣ кардан ҳама аз яго аспас ҳарос доранд. Барои чӣ? Барои он ки ӯ аз ҳама зиёд ба дарвозаи Тер Штеген гол задааст. 9 гол. Ҳатто Бензима камтар дорад, танҳо 8 гол. Бозӣ бо идораи тӯб аз ҷониби Барса оғоз шуд. Ин тарзи бозӣ маълум буд. Сармураббии Селта Рафа Бенитес пеш аз бозӣ гуфта буд ки мо бо 5 дифоъгар бозӣ хоҳем кард. Аксулҳамлаҳои Селта хеле хавфнок буданд. Бале, мо дар нимаи якум тӯбро 75% идора мекардем, вале аз он ягон фоида магар буд. Мо танҳо 2 зарбаи мустақим дар қисми якум задем, дар ҳоле ки Селта 4 то зад. Як зарбаи рост дар иҷрои Алонсо хеле заиф ба дасти дарвозабон рафт. Онро ҳисобам накунем мешавад. Дар нимаи якум ҳамлаҳои позитсионӣ дар сатҳи пасттарин буданд. Ягона шахсе ки каму беш эҷод мекард Френки Де Йонг буд. Ӯ эҳтимолан бо сабаби осеб хеле зуд аз майдон гирифта шуд. Бо ин ҳамлаҳои Барса дар нимаи якум тамом шуданд. Ман як чизро намефаҳмам. Чаро бозигарони мо кӯшиш мекунанд ки хати ҳимояи ҳарифро аз марказ рах накунанд? Охир маълум аст ки ин қавитарин мавқеи рақиб аст. Пасҳои ҳавоӣ ягон фоидаи надоштанд. Рости гап, дар қисми бештари бозӣ ман Барселонаи Роналд Куманро дидам. Бозии берангу нур, нависҳои бемаъне, Торрес номаълум дар куҷо, Феликс ҳам суст, Лео тӯбро намебинад. Ҳамаи ин бисёр нигароникунанда буд. Ҳисоб дар якум тайм аз рӯи ҳамаи қонуну қоидааш ба нафи Селта буд. Нимаи дуввум ҳам ҳеҷ чизи умедворкунанда ба бор наовард. Аз оғоз бад буд. Вақте ки Селта голи дуввумро зад, шумо росташро гӯед. Ба камбек бовар доштед? Ман аз рӯи адолат ва аз рӯи рост мегӯям ки бовар надоштам. Бозии Барса дар назарам хеле заиф менамуд, вале Барса барои ҳамин Барса аст. Барои ҳамин дастаро фаротар аз як тим мегӯянд. Барселона ба ҳамаи кор қодир аст ва имрӯз мо боз шоҳиди ин ҳолат шудем. Дар лаҳзаи зарурӣ Жоао Феликс, Кансело ва Левандовски бедор шуданд. Дигаронро ҳам фаромӯш намекунем, вале ду голе ки бо онҳо Левандовски ҳисобро баробар кард, ҳамин ду нафар эҷод карданд. Гӯё як ҳолате рух дод ва аз куҷои пайғом омад, бозигарони Барса бедор шуданд. Онҳо эҳсос карданд ки дар куҷоянд. Онҳо дарк карданд ки дар дастаи мисли Барса бозӣ мекунанд. Дар ин ҷо то охирин қатраи хун бояд мубориза бурд. Левандовски дар 5 бозӣ пойпай гол дорад ва натиҷаи мавсими гузаштаро такрор намуд. Дақиқаҳои 81 ва 86 дар хотираи Лёва то дергоҳ нақш мебандад. Вале барои мо мухлисон беҳтарин дақиқаи ин дидор 89 аст. Жоао Кансело дар ин дақиқа ба камбеки дигари таърихии Барселона нуқта монд.
ҳатто фикр ҳам кардан намехоҳам ки ин бозингар танҳо як мавсим дар дастаи мо дар аренда хоҳад буд. Аз чунин андешаҳо дилам реш мешавад. бачаҳо ба хави беҳтарин тӯҳфа карданд. ёдовар мешавем ки хави пеш аз ин рақобат шартномаи худро бо барселона то соли 2026 тамдид кард. бале иқрор шудан лозим аст ки бозии бисёр заифи барса буд, алахусус дар дифоъ. чунин суръати пастро ман дар алонсо дидам ва дар самбақа, аммо характере ки имрӯз бачаҳои мо нишон доданд, борои он ба ҳар яке аз онҳо раҳмат. ғалаба муборак, мо барселона ҳастем ва мо ба ҳамаи кор қодирем. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо бисёр вақтан Муҳаммад Гайров. хайр бачаҳоча дар паноҳи Аллоҳ.